Assalomu alaykum binonagon muhtaram. Boshim diplomli vrach-urolog, androlog, xirurg, vrach ultrasзвуковой диагностика Erkinjon Yo'ldashev. Binonagon muhtaram, имрӯз ба шумо яке аз мавзӯъҳое ки барои ҳама кас актуалӣ аст, дар бораи ҳамин суҳбат мекунем. Ин гапҳое ки ман имрӯз маслиҳотҳое ки ба шумо метиҳам, ягонташ дар интернет нанависта ёки энциклопедияда, ин аз таҷрибаи худам 10-солаги таҷрибам ва ин чизҳоро ман барои шумо мегӯям. Ин мавзӯи тест ҳамҳом кардани ҳангоми алоқаи ҷинсӣ. Кай ки одам мардак тест тамом мекунад ва ира чӣ хел бояд диагностика кунем, ташхис кунем ва чӣ хел бояд табобат кунем. Ва пеш аз ҳавай бояд мо як чиза бифаҳмем ки тест тамом кардан кадом вақт ҳамин касалӣ мешавад. Кадом вақт ки хамхобагида, мисол агар шумо дар мобайни мисол хамхобагида 1 дақиқа ёки 2 дақиқа хамхобагӣ кардед ё то максимум тест 3 дақиқа. Ҳамун дар мобайни 3 дақиқа шумо худотон ва оилатон қонеъ нашуд, қаноатманд нашуд, значит ин тест тамом кардан. Лекин ҳастае ки бемориҳое ки мехоҳанд хоҳиш доранд ба хамхобагӣ то 1 соат шавад ёки ним соат 40 минут, ин мисол худашон дар 15 минут хамхобагиро вақти хамхобагӣ тест тамом мекунанд. Ин касалӣ нест. Яъне бо як чиз ҳастае ки мисол шумо дар оилатон дар мобайни 3 дақиқа шумо қонеъ шудастед ва оилатон қонеъ шудастед. Ҳаминам тест тамом кардан намешавад. Ва яке чиз ҳастае ки одамое ки мода ҳастанд ҳамон мехоҳанд вақти хамхобагиро дуртар кунад, яъне ҳамин дар мобайни 10 минут камай барои вай. Ин чиз аст. Ҳамин чизҳоро мо бояд определенияшо бифаҳмем ки кай ки ҳамин хамхобагӣ чанд дақиқа ки шавад, шумо қонеъ шудастед, ин проблема нест. Лекин ҳамин 1 дақиқа шуд, шумо қонеъ нашудед ва дигарон оилатон қонеъ нашуд, ин муаммост. Лекин средния статистикаро агар гирем, саволномае ки бо гузарондагӣ, калон тадқиқоти илмӣ ва ҳамунҷода пурсидаем ки ай занакҳо чанд дақиқада ва ё қонеъ мешаванд. Ва занакҳо ҷавоб додагиянд ки ҳамин средним 7-10 дақиқа, яъне 7-10 минутда хамхобагида ҳамун занакҳо қонеъ мешаванд, қаноатманд мешаванд. Значит мо ира фаҳмидем ки ин чӣ аст ва диагностикаш чӣ хел мешавад. Яъне мо бояд якум пеш аз диагностика бифаҳмем ки ин хусусияти организми шумо ҳаст ёки набошад, ин баъд ягон касалӣ пайдо шуд. Барои ҳамин мо мегӯем ки первичная и вторичная ранняя эякуляция. Кай ки агар аввал шумо модарзод ҳамин тест тамом кардан шумода бошад, ин яке аз сабабҳое ки ин сари мардонагиро хассосиятиш баланд аст. Яъне мардонагида дар сайни нервое ки ҳаста ҳамно миқдориш бисёрай ва ҳамон ба сариш шумода сари мардонагӣ хассосият баланд мешавад ва сабаби ки ҳамон ба шумо тест тамом мекунед. Ин якумаш. Дуюмаш ҳастаи нейротрансмиттере ки дар сар окситоцин, дофамин, серотонин гуфтагим ин гормонҳо агар сатҳаш дар хун паст бошад, ҳамин сар ва синтезируется мешавад, пайдо мешавад, одам тест тамом мекунад. Ҳамин вақта мо метавонем гуфта ки ҳамин агар шумо аз аввал мисол шумо хамхобагиро сар кардед ва аз сар кардани хамхобагӣ шумода тест тамом кардан буд, ҳамин дута сабаб шумода мешавад. Дигар ҳолатода мисол шумода аввал ҳама соз буд, яъне шумо хамхобагиро доимӣ кардед, оиладор шуда будед ва яке чизе ки пайдо шуд, шумо аввал мисол 10 минут хамхобагӣ мекардед, ҳозир мисол хамхобагӣ шумода 1 минут баям намерасад. Ина сабабош якумаш гормонал, яъне гормонҳое ки ҷинсӣ ҳастанд дар организм. Мо мегӯем ки сарда ҳамин серотонин, ғадуди сипаршакл, ттг гуфтаги гормон ва дараҷаш паст бошад, сатҳиш дар хун, ҳамин гормон, тестостерон, дигар гормонҳое ки ҳамин ба таъсир мекунад, бояд мо ҳамира бифаҳмем ин аз сабаби ки ҳамин шавад. Дуюмаш касалиҳое ки касали қандӣ, мисол шумо агар фарбе бошед, шиками калон монда бошед, модарда ёки падар ё оилатон ягон каса касали қандӣ бошад, обязательно касали қандиро мо бояд обследовать кунем, проверка кунем. Касали қандӣ кай мебиёд? Кай ки шумода мисол
як ҷоя қасали қандӣ кати шумо шабона мехезед барои пешоб кардан, бисёр пешоб мекунед, ҳамин касали қанд ира обязательно дидан дар кор. Ва дигар касалиҳое ки мо мегӯем ки простатит. Ин касал ман як отдельно як мавзӯъ кардани будам, лекин ҳаминҷода мегӯм, ҳама вақтам простатит тест тамом кардан ба намебиёд. Якум бояд простатит тест тамом кардан ба сабаби тест тамом кардан гӯем, агар ҳамин аз простатит бошад, мо бояд бифаҳмем ки ин значит шумода ҳамаш аввал соз буд, ҳамхобагӣ буд, тез набуд, хестанаш соз буд. Яке чизе шуд аломат дошт, яъне вақте пешоб карданда, тез пешоб карден, сухта кард, дард кард ҳамин атрофи ғадуди простата, шабона хестед бисёр, рӯзона тез пешоб 10-15 минут рафт. Баъди ҳаваи шумо ва табобат накардед, мумкин ҳамин тест тамом кардан ба як вторичный бадтар мумкин мебирад. Лекин таҷрибамда чира мебинам ки постоянно ҳамин тест тамом кардаги одамо муроҷиат мекунад. Доктор чизе ки медонад ҳамира диагноз монда мегӯяд ки ҳамин сабабиша. Мисол мегӯяд ки варикоцели шева, мегӯяд варикоцелиро ҳозир ман оператсия мекунам, тора тест тамом кардан нест мешавад. Варикоцели оператсия мекунад, 10 солам мегузарад, тест тамом кардан нест нашуд. Дуюмаш мегӯяд ки аз простатит аст, иҷода инфексия дорӣ. Яке инфексияҳое ки даже ин таъсир намекунад, мисол уреоплазма, тампарвум, специс гуфтаги уреоплазма ки аст, мега ҳамин сабабана диди обнаружена, ира табобат кардан дар кор. Антибиотикро мешинонад ва бемор да ягон фоида наметиҳад ин чизо. Ёки набошад ақофаш массаж мекунад, физиолечение мекунад, ҳар хел гапҳое мега. Ин натуре. Барои интернетда 90% чизе ки рекомендация даже духтуро мегӯянд, ман хандам мебирад, барое ки ин ягонта фоида надорад. Яъне простатит бояд якум аломат доштагӣ бошад. Баъди ҳаваи шумо агар мисол ҳамин ба овардагӣ бошад, ҳамин сабаби ҳамин чиза бояд мо исбот кунем. Лекин таҷриба ҳаминро нишон медиҳад ки 70% ҳолатода ин простатит нест, иҷода сари мардони ҳассосиятиш баланд, онам вақте камтар ҳамин возбуждение шавад, ҳам тез мебурояд, ёки дигар чиз ҳамин, ёки набошад ҳамин серотонин намерасад. Ҳамин чиза дидан дар кор. Ва касалиҳое ки ҳамин эректильный дисфунксия мегӯем, ки мисол агар ба тоҷикӣ агар гӯем, шумода заряди узви мардонагӣ 1 дақиқа ба мерасад. Дар мобайни 1 дақиқа хобагӣ кардед, хестанаш соз сахт, лекин баъди 1 минут вай мепартояд, вай паст мешавад, ҳамин хестанаш суст мешавад ва сперма нутфа мебурояд. Инам тест тамом кардани ба мебирад. Яъне мо бояд сабабҳои ҳамин касалиро бояд биёвем ва табобат кунем. Агар дар бораи табобат агар гуфтанӣ бошем, тест тамом кардан чӣ хел табобат бояд кунем? Якум бояд мо бифаҳмем ки ҳамин диагностика, яъне пеш аз табобат туғри диагностика бояд бошад. Ки туғри диагностика шуд, баъд туғри табобат мешавад. ира туғри диагностика кардан ба бояд якум бифаҳмем ки ҳамин лидокаинови тест, мисол любой чизе ки дар таркибиш лидокаин дорад, акриол про, крем эмла, дар Узбекистон софт спрей гуфтагиш аст. Ҳамин чиза пеш аз хамхобагӣ, ки хамхобагӣ шумода постоянно шуд, пеш аз хамхобагӣ сари мардонагӣ камтар мешакед, баъд 10 минут мешӯед, хамхобагӣ мекунед, вақташ дур шуд, ҳамина спокойно истифода баред, ягон зарар надорад. Бисёр кас мепурсад ки ина беззурётӣ ба мебирад ё ки дигар чиза заиф ба нет, заиф ба намебирад. Шумо метавонед ҳамина истифода баред. Ё ки набошад ҳастаи презервативҳое ки значит дар таркибиш анестетик дорад, яъне лидокаин, метавонед вая истифода бурдад. Ё ки набошад таблеткое ки ингибитори обратного захвата серотонин, ҳамуна побочный эффект, ҳамин значит серотонин дар сатҳаша баланд мекунад, шумода значит вақти хамхобагӣ дур мешавад ва ҳамин дур шудан аз сабаби ки ҳамин серотонини ингибитори обратного захвата серотонин. Лекин ин таблеткаро бояд доктор рецепт қатъи нависад. Шумо хонада метавонед ҳамин чӣ хел табобат кунед, фақат крем қатъи истифода буред, агар дур шавад постоянно истифода буред мешавад. Ва гормоно, агар гормоноро обязательно дидан дар кора иҷода, ман гуфтам ки ҳамин пролактин гуфтаги гормон, ғадуди спаршакл ттг бояд паст нашавад сатҳаш, значит тестостерон, эстрадиол, дигар гормонро обязательно ира дидан дар кор аст. Ва агар ҳаминро ҳамаша биёем, мо сабабиша ёфтем, баъд уже табобат мекунем. So якум сабабиш шумода истифода бурдани кремҳои лидокаин шумо уже проблема аст, яъне неудобный аст, метавонем мо оператсияи денерватсия кунем. Оператсияи денерватсия ҳам вақта мумкин ёрдам надиҳад, 80% ҳолатода ёрдам метиҳад, яъне мо ҳамин денерватсияро
метавонем ба шумо кунем, оператсия медавед, денерватсияро мо дар таҷрибаамон мекунем, проблема нест. Просто мо бояд бифаҳмем ки ҳамин крем қати агар дуртар шавад, денерватсия шумо ба ёрдам медиҳад. Дигар ҳолатода метавонед постоянно истифода бурдани яъне истеъмол кардани таблеткаҳо. Бисёр кас мепурсад ки ҳамин таблетка як бор бихӯрам соз мешавам. Курс қатъи нет. Курс қатъи фақат дар медицина дута чиз курс қатъи. Якта антибиотика терапия курс мехӯред, мисол 1 моҳ ёки там 7 рӯз ёки там 2 ҳафта, агар ҳама ба нишона асос доштагӣ бошед. Дуюмаш ин химиотерапия, касали саратони онкология. Дигар ҳама чизое ки дар медицина аст, кардиолого ҳам ира медонад. Мисол ҳамин давление ки касали давление аст, постоянно курс қатъи не боя яъне постоянно хӯрдан дар кора баъд ёрдам метиҳад. Яъне ин ҷадам ҳам хеле аст. Агар мисол дороро хӯрдани бошед, постоянно ин дороро мехӯред, вақташ зудтар мешавад, лекин ҳамин дорое ки барои тез тамом кардан бисёраш тез мебурояд аз организм, лекин як ҳолатое ки ҳаста, сара камтар вайрон мекунад, сар дард мекунад, ёки одам худашда камтар хобиш мебиёд рӯзона. Ин хеле аста. Иҷада як чиз аста ки выборят кардан дар кора. Шумо ёки набошад хамхобагиро дуртар мешавад, ҳамин дороро мехӯред, сартон дард мекунад, ёки сартон дард намекунад, ин дороро намехӯред, хамхобагӣ дур намешавад. Ва бисёр бемориҳое ки мегӯянд шарм медоранд, мегӯянд ки ба муроҷиат кардан ба доктор, мегӯянд ки ҳамин муроҷиат кунем, изо мекашанд ва дар таҷрибаам ҳамин чиза мебинам ки бемориҳое ки изо мекашанд, шарм медоранд, аз ҳамин касал баъд оилашон кайки ҷанг кунад, мегӯяд ки ту тез тамом мекунӣ, ёки набошад ҷудо мешавад, ё касқа меқапанд. Астағфирулло. Ҳамин чизое ки ҳаста, ҳамин хеле холат нашавад гӯед, обязательно ира профессионально якум аниқ ташхис мондан дар кора, баъд табобат кардан дар кор аст. Барои ҳамин бинандагони муҳтарам, изо накашед, метавонед ба мо муроҷиат кунед. Агар ба мо ихлос доштагӣ бошед, мо дар шаҳри Москва ёки Ташкентда 2-3 моҳда қабул мекунем. Атак постоянно дар шаҳри Москва ҳастем. Бинандагони муҳтарам, ҳамин видеоҳо ба шумо маъқул шудагӣ бошад, обязательно лайк монед. Мо дар YouTube канал аста, Instagram канал аста, ҳамонҷо ба обязательно значит подписаться кунед ва дигарро қатъи поделиться кунед. Ва саволе ки дар ҳамин бора, ҳамин мавзӯъ шумода ҳаста, агар савол доштагӣ бошед, дар комментарий нависед. Саломат бошед.